Салому дуруди бепоён нисори якояки шумо, забономӯзони арҷуманд. Хуш омадед ба канали Дунёи забонҳо. Ва herkese merhaba. Hoş geldiniz bizim kanalımıza Дунёи забонҳо. Дӯстони гиромӣ, чӣ гунае ки дирӯз оғоз кардем, дирӯз дарси якум буд аз китоби Истанбул yabancılar için, яъне забони туркӣ, ва имрӯз бошад дарси дуюм аст. Казан ТЖ, салому алайкум устод. Ва алайкум салом. Хуш омадед, апаи Казан ТЖ. Ташаккури зиёд барои омадантон. Хаста набошед. Апаҷон, мо дина дарси якумай забони туркӣ сар кардем. Имрӯз бошад дарси дуюмай. Салому алайкум, муаллим. Якум лайки Айман. Ва алайкум салом. Хуш омадед, бародари азиз Дилшод ТЖ. Устоз, боз дарси чӣ дорем? Дарси туркӣ, апа. Дарси туркӣ аз китоби Истанбул. Имрӯз дарси дуюм аст. Дина кам гирифтем. Яъне инами қара гирифтем, тамом дина. Яъне ами панҷ-шаш ҷумлае гирифтем. Дастархони зебо, мерҳаба, мерҳаба, хуш geldiniz. Дуюм лайк, ташаккури зиёд. Дилшод ТЖ, хош geldiniz. Зебо абла. Black салом. Сеюм лайк, ва алайкум салом, хуш омадед. Дилшод ТЖ, nasılsınız? İyiyiz. Казан ТЖ, оҳо, беҳтарин, ба пеш устод, саломат бошед. Басир 91, чорум лайк, ташаккури зиёд, апай Басир, хуш омадед. Дастархони зебо, nasılsınız hocam? İyiyiz. İyiyim, siz nasılsınız? Басир 91, салом ба ҳама дӯстон. Ва алайкум салом. Хуш омадед, апай Басир. Ва чӣ хеле гуфтем, апай Казан ТЖ, имрӯз ака дарси дуюм. Гуфтем кам-кам забони туркиам давом диҳем, шояд ягон кас ниёз дошта бошад ба забони туркӣ. Дастархон зебо, хош bulduk. Дилшод Мафтуна ТВ, салом, панҷум лайк, ва алайкум салом, хуш омадед Мафтунахон. Дастархони зебо, ва алайкум салом, хуш омадед ҳамакаса. Мафтуна ТВ, дӯстон ҳамакаса созен, шукри Худо хубем тенҷи. Казан ТЖ, устоз, коре мекунӣ ки дар Тоҷикистон одам намемонад, ҳамара забондон мекунӣ, баромада мераванд. Не, не, забонҳоро ба об қодир намехонем ки бубуроем бирем ай Тоҷикистон. Яъне забон донистан хубе, иншоалло вақте як инсон се-чор забона бидонад, бо дар Тоҷикистонам шояд корҳои нағз биёбад, корҳои нағз пайдо кунад. Саломат бошед, апа. Мафтуна ТВ, устод хуш бошед. Дилшод ТЖ, хуш омадед, апаи Басир. Дилшод ТЖ, хуш омадед, апаи Мафтуна. Казан ТЖ, эй ман якум лайк мондам. Саломат бошед барои лайктон. Салом устод, ҳаштум лайк. Ва алайкум салом. Киҳоро мебинем, киҳоро мебинем? Ёсамин бону омаданд, Ёсамин бону. Чӣ ҳол дорӣ, хоҳар? Хубӣ, тенҷӣ? Саломатиёт хубай? Чанд қа набуди, ёдтон кардем. Мафтуна ТВ, Казан забон донӣ, ҷаҳон донӣ, Америка мерем. Хоб, апай Мафтуна, мегӯянд ҳамун смайликҳо зарар доранд, хоҳиш мекунем, илтимос, дигар намонем. Апай Басир, хуш бошед, ҳамакаса. Дилшод додар, раҳмат. Дилшод ТЖ, хуш омадед, хоҳар Ёсамин. Фаррухшоҳ, нуҳум лайка бигӣ, зинда бошӣ, ширинар устод ва пеш. Саломат бошед, ташаккури зиёд барои лайкотон, барои омадантон. Дилшод ТЖ, саломат бошед, апай Басир. Казан ТЖ, ман ки ҳама забонат донам, ҳеҷ вақт, ҳеҷ вақт дар Тоҷикистон наместам. Дилшод ТЖ, хуш омадед, акай Фаррухшоҳ. Дастархон зебо, чӣ ҳол доред, апай? Доред, апаҷон Басир. Фаррухшоҳ Саидов, hello, hello. Фаррухшо, дарси туркиро сар кардем имрӯз. Дарси туркӣ, merhaba, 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 nasılsın, iyi misin? Хоб, дарси англисӣ соати 9. Агар эфир карданӣ бошӣ, ягон эълон кунӣ, хеле хушҳол мешем. Бо дарси туркимон соати 8 шуд ва дарси англисимон ҳамон соати 9 истодагия. Дилшод теҷе, ҳай. Фаррухшо Саидов, Дилшод, зинда бошӣ. Хоб, дӯстони гиромӣ, оғоз мекунем, ба хотире ки вақт кам аст барои забони туркира, аз пеш намози шом аст, то ки вақтҳои дӯстора нагирем. Хоб, иҷора дирӯз гирифтем. Хоб, ягон саволу пешниҳодо бошад, яъне метавонед бипурсед. Э, устод, зинда бошӣ, ҳатман мекунам. Ташаккури зиёд. Устод, гапи шумо давида чи? Устод, гапи шумо давиданӣ ҳаст, як эълон кун, канали мара як хабар гирам. Устод, гапи шумо давиданӣ ҳаст, як эълон кун, канали марам хабар гирам. Фаҳмо. Ҳамин акай Фаррухшо бисёр эфир мекунад, дар баъзе эфирош меоянд, хеле одам меояд. Бародар Фаррухшо, ина канали морам эълон кунед, канали апай Казан Теҷе. Казан Теҷе ҳам бисёр одами хуб аст, апашка аст, яъне бисёр шахси хуб аст. Дар ҳама эфирҳо тахминан иштирок мекунанд, дастгирӣ мекунанд. Казан Теҷеро як эълон кунед, хуб мешавад. Влог ошхона Теҷе, салом, устод, созен, иншоаллоҳ. Ман уборка дорам, лайк мемонам, мебурам, бахшиш. Ба хайр аст, иншоалло. Ва алайкум салом, иншоалло, хуб ҳастем. Ташаккури зиёд барои омадантон ва лайк гузоштантон. Дастархон зебо, саломат бошед, апаҷон Басир. Хуш омадед, апаи влог ошхона. Фаррухшо инсони беҳтарина. Бале, инсони хуб. Кае ки даромадагием, як бор эълон мекунанд, ки касе дар устод нашида, марҳамат бишаванд. Ина, яъне як эълон мекунанд, дастгирӣ мекунанд. Ташаккури зиёд, бародар Фаррухшо. Мафтуна ТВ, эълон, эълон ба хурду калон, марам одами хубам. Ин апай Мафтунаам одами хуба, яъне кае ки эфир мекунем, меянд, иштирок мекунанд, дастгирӣ мекунанд. Ташаккури зиёд, апай Мафтуна. Ина, акай Фаррухшо, ина одамоам зиёд шидастанд, метавонӣ ки як видеои хос бикунӣ барои эълони подписчикони беҳтарин. Казан Теҷе, устодҷон, ман шома мехонам, боз иншоалло меом. Майлаш, майлаш. Хоб, Худованд нигаҳдортон бошад, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Тортпаз Италия, салом, ҳамакаса нағзен, барор ба шумо, лайк мемонам, авқот дорам. Ва алайкум салом, шукри Худо, хубем. Ташаккури зиёд барои лайктон ва барои омадантон. Ман чӣ, тоба. Ин апай Басир 91 ҳам ҳастанд. Фаррухшо ба филм баромаданд. Хоб, агар ҳамиҷа бошед, апай Басир 91 ҳам як эълон кунед, реклама кунед. И апашка бисёр одами хубанд, яъне дар аксари эфирҳо медароянд, дастгирӣ мекунанд. Мафтуна ТВ, нафаҳмумам, дар балкон мешинам гӯш карда. Саломат бошед, апаи. Марҳабо, салом, хуш омадед, апаи Басир. Беҳтаринанд, хубакан, бале. Мафтунаҷон, Басир, салом. Нагзер, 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 нафаҳмидам. Нағзен шояд бошад, нағзен шояд бошад. Хоб, хуш омадед, апаи тортпаст. Дарса сар кун, устод. Хоб, сар мекунем, иншоалло. Басир 91 ку, як смайлик мон. Не, апай Казан тежоли смайлик намонад, намонад, ки меган зарар дошта. Хоб, hazırlık çalışması, hazırlık çalışması. Hazırlık гуфта омодагӣ мешава, çalışma гуфта кор мешава. Çalışma кор, hazırlık омодагӣ, яъне кори омодагӣ. Яъне пеш аз дарс як дар ҳар як дарс ҳамин хел меёра, hazırlık çalışması, яъне як коре ки пеш аз дарс, мисли як муқаддима ё ки мисли як чанд калимаро барои мо шумо пешниҳод мекунем. Масалан, дар ин ҷо нигоҳ кунем: merhaba, merhaba, яъне салом кардан, яъне аломати салом ва яъне merhaba, merhaba. Чӣ хеле ки дар дарси дирӯза гуфтем, яъне шояд дар ин ҷо чанд нафар нав бошанд имрӯз. Дар дарси гузашта гуфтем, ки мерҳаба ва дар баъзе ҷойҳо, дар баъзе аз шаҳрҳои Туркия мераба истифода мешавад. Мераба, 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 яъне ҳамун ҳеро ё намехонанд, ё тамоман тунук талаффуз мекунанд, ки намоён нест. Мераба, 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 яъне ҳамун салом. Мераба, салом, мераба, салом, мераба, салом. Ва гӯнайдин, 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 яъне субҳ ба хайр, субҳ ба хайр, субҳ ба хайр, яъне доброе утро, good morning. Хоб, ба забони арабӣ сабоҳул хайр. Имрӯз ин браузери моро чӣ дар зада, ки реклама баровардиста? Хоб, гӯнайдин яъне субҳ ба хайр. И гунлар, и гунлар, и гунлар, и гунлар. И аслан и худаш хуб мешавад ба танҳогӣ. И хуб, гун, гун рӯз мешавад, лер пасванди шакли ҷамъ аст, пасванди шакли ҷамъ аст. Хоб, яъне и гунлар рӯз ба хайр мешавад. Рӯз ба хайр. Чӣ хеле дар забони, дар бисёре аз забонҳо, масалан, чӣ дар зади компютери моро? Бахшиши ҷо, дӯстон, барои рекламаҳо баромадиста. И гунлар яъне рӯз ба хайр. Чӣ хеле дар бисёре аз забонҳо ҳаст, масалан, субҳ ба хайр, рӯз ба хайр ва шом ба хайр, ё доброе утро, добрый день, добрый вечер, good morning, good afternoon ва good evening. Субҳаналлоҳ. Hoş geldin, hoş geldin, hoş, hoş, hoş. Hoş ба танҳогӣ зебо мешавад. Hoş яъне ҳамун хуше, ки дар забони тоҷикӣ ҳаст, яъне хуш мегӯем, хуш, яъне hoş ба танҳогӣ зебо мешавад. Hoş geldin, хуш омаден. Hoş geldin, хуш омаден, хуш омадед, хуш омадед. Хоб, iyi akşamlar, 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 яъне шом ба хайр, шом ба хайр, шом ба хайр. Ва дар ахир, ва дар ахир hoşça kal, hoşça kal. Чӣ дар зади имрӯз реклама дам ба дам бовариста? Hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal, яъне хуб бимонед, хуб бимон. Хоб, kal яъне хуш боқӣ монед, хуб боқӣ мемон барои як нафар. Hoşça kal. Хоб, нафаре ки сафаракӣ аст, яъне сафар дорад, вай hoşça kal мегӯяд. Аммо нафаре ки дар хона аст, вай, чӣ хеле ки дирӯз гуфтем, güle güle, güle güle, güle güle, güle güle, яъне хайр. Хоб, инҷоро гирифтем, мегзарем ба okuma. Okuma яъне хондан мешавад. Okuma, хондан. Tanışma, чӣ хеле ки дирӯз гирифтем, дар ин ҷо tanışma гуфтем. Tanışma яъне шиносоӣ, tanışma, шиносоӣ. Ва дар ин ҷо низ, ва дар ин ҷо низ tanışma яъне шиносоӣ, як муколама дар байни Алӣ ва Мурат. Алӣ ва Мурат. Алӣ мегӯяд: Merhaba, benim adım Ali, senin adın ne? Merhaba, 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 merhaba ё ин ки merhaba, merhaba ё ин ки merhaba. Benim adım Ali, яъне салом, номи ман Али аст. Senin adın ne? Senin adın ne? Senin adın ne? Яъне номи ту чӣ аст? Хуб, дар ҷавоб Мурат мегӯяд: Benim adım Murat, benim adım Murat, номи ман Мурат аст. Яъне ҳамун дар забони тоҷикӣ ҳам ҳаст, Мурод, Мурод. Ва Али мегӯяд: memnun oldum, memnun oldum, memnun oldum. Memnun oldum яъне хушҳол шудам, яъне манзур аз шиносоӣ хушҳол шудам, яъне ҳамун it's nice to meet you, it's nice to meet you дар забони англисӣ. Ва Мурод мегӯяд: ben de memnun oldum, ben de memnun oldum, ben de memnun oldum, ben de memnun oldum. Яъне ман ҳам хушҳол шудам, ман ҳам шод шудам. Яъне аз чӣ шод шудааст? Яъне аз шиносоӣ табан шод шудааст. Хоб, ва гуфтугӯ дар байни Ҳанна, Ҳанна ва Аустин, Ҳанна ва Аустин. Ҳанна мепурсад: nerelisin, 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 яъне аз куҷоӣ? Вы откуда? Аз куҷоӣ? Ва Аустин мегӯяд: Нижериялыйм, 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 яъне аз Нижерия ҳастам, аз давлати Нижерия. Sen nerelisin, sen nerelisin, sen nerelisin, яъне ту аз куҷо ҳастӣ? Ту аз куҷо ҳастӣ? Ва дар ҷавоб Ҳанна мегӯяд: ben Almanyalıyım, ben Almanyalıyım, ben Almanyalıyım, яъне ман аз Олмон ҳастам. Хоб, дар ин ҷо бошад Дилек ва Зейнеб, яъне ҳар ду номҳои туркӣ ҳастанд. Дилек ба забони тоҷикӣ ҳамон орзу мешавад, орзу. Зейнеб хай Зайнаб. Мегӯяд: селам Зейнеб, селам Зейнеб, селам Зейнеб, яъне дар забони тоҷикӣ Зайнаб мегӯем, дар туркӣ Зейнеб аст. Селам Зейнеб, nasılsın? Салом Зайнаб, чӣ ҳол дорӣ? Ва Зайнаб дар ҷавоб мегӯяд: iyiyim, iyiyim, teşekkür ederim, iyiyim, teşekkür ederim, iyiyim, teşekkür ederim, яъне хуб ҳастам, ташаккур мекунам. Sen nasılsın? Яъне ту чӣ ҳол дорӣ? Sen nasılsın? Ту чӣ ҳол дорӣ? Хоб, Дилек дар ҷавоб мегӯяд: teşekkürler, ben de iyiyim, яъне ташаккур, ман ҳам хуб ҳастам. Ва гуфтугӯи охирон дар байни Ҷан ва öğretmen. Öğretmen яъне ҳамун омӯзгор мешавад. Хуб, дар ин ҷо зан ҳаст, метавонем муаллима тарҷума кунем. Хоб, Ҷан мегӯяд: günaydın öğretmenim, яъне субҳ ба хайр муаллимам, муаллимам. Nasılsınız? Чӣ ҳол дорен? Хоб, муаллима мегӯяд: günaydın Can, iyiyim, sen nasılsın? Iyiyim, sen nasılsın? Яъне субҳ ба хайр ҷон, хуб ҳастам, ту чӣ ҳол дорӣ? Хуб ҳастам, ту чӣ ҳол дорӣ? Ва дар ҷавоб Ҷан мегӯяд: teşekkür ederim, ben de iyiyim, teşekkür ederim, ben de iyiyim, яъне ташаккур мекунам ё ташаккур, ман ҳам хуб ҳастам, ман ҳам хуб ҳастам. Хоб, дар ҳамин ҷа аз китоб ҳамин қадар кифоя аст, ба хотире ки дарсҳои нав аст, кам-кам бирем хубтар мешавад ва якчанд дақиқа баъд низ вақти намози шом аст дар баъзе аз кишварҳо. Дигар намехоҳем ки вақти дӯстонро гирем. Дар ин ҷо хоб комментариро як назар мекунем, кадом комментаре ки ба мо рабт дошта бошад ҷавоб мегардонем ва эфирра қатъ мекунем. Хоб, устод, баъди дарс аз ҳама пурсем, хуб мешуд ҳамин дарса. Хоб, имрӯз камтар дертар шуд, аз фардо иншоалло мепурсем. Яъне ҳамин дарсе ки дирӯзу имрӯз гузаштем, ҳаминро ҳамчун вазифаи хонагӣ фардо боз саволҷавоб мекунем, мепурсем иншоалло. Тортпаз Италия Басир ҳастам ку дина эфир карда будам, ҳоли кӯча мерам, прогулка шавад, эфир мекунам. Рӯз бахайр. Хоб, студентка, салом алейкум гуфтистам. Ва алейкум салом, хуш омадед, студентка. Ҳама каса нағз метавон, шукри Худо, хубем, тенҷем. Сараштман Ёсамин, устод, номи китоб чи? Номи китоб Истанбул. Номи китоб Истанбул, дар интернет нависен. Истанбул, Истанбул А1. Истанбул А1 нависен. Истанбул А1 PDF меброяд. Истанбул А1 дар бисёри сайтҳо ҳаст. Истанбул ина бинависен, бигирен, оз як чанд қам места дар рӯи экран. Ё ки метавонед эфира такрорӣ тамошо кунен, кур намекунамш места. Бинависен, меброяд иншоалло. Истанбул А1 PDF. Ёсамин, номи китоб Истанбул аст. Бале, Истанбул А1, яъне А1 дорад, А2 дорад, Б1 дорад, Б2 дорад ва С дорад. Бинобар ин мо дар А1 ҳастем. Яъне ба туркӣ А1. Салом устод, ман омадам. Ва алейкум салом, ташаккури зиёд, мама блогер ТЖ. Салом ба ҳама Блекси. Ва алейкум салом, хуш омадед. Hocam, 32 dakika sonra görüşürüz. Görüşürüz Dilşad TC. Ба Блекси дарс тамом шуд? Бале, дарс тамом шуд. Боз пагоҳ соати 8. Казан ТЖ, ассалому алайкум, боз омадам. Ва алайкум салом, хуш омадед апа. Сумайяхон, Сабринахон, салом. Дер мондам чӣ? Бале, апаҷон, тамом кардем дарса. Имкон бошад, ссылкаша монед дар таги ҳамин эфир. Хуб, иншоалло, ссылкаи китобро ба филм дар назар дорем. Хуб, иншоалло, мемонемш. Сара 85 Ёсамин, раҳмат барои дарс, саломат бошен. Раҳмат барои шумо ҳам, ки омаден, иштирок карден. Басир 91 раҳмат. Дилшод ТЖ, Аллоҳа амонат олун. Ташаккури зиёд. Устод, ма одам равон кардам, омадам. Бале, бале, меоям. Меоям, намедонам, омадан рафтан ё ки дигар касо будан рафтан, чӣ хеле шед ки ба ҷои 25 шава 23 шид. Хуб, ба хайра иншоалло. Дигар ҳами ҷиҳати меоянд мераванд, камтара хаста шудем. Ба ҳам хотир мегӯм, дигар шавак шавака бас кардем. Яъне ҳар касе ки ба хотири дарс меояд, марҳамат, ба хотири дарс, ба хотири дарсгирӣ меояд, марҳамат кунад. Дигар рости касеро зораам намекунем, дар ягон эфирам намегӯем ки дар мо бишен ё ки лутфан бишен мешам ё ки шидин шида бошед шавам. Хоб, Блекси, худоҳофиз ба ҳама. Ташаккури зиёд ба шумо низ, ба шумо низ худоҳофиз. Сумайяхон, хайр, англисӣ мешавад. Англисӣ бале, соати 9, ним соат баъд. Мафтуна ТВ, апай Басир, ман 5 забона медонам: кулобӣ, помирӣ, ёвонӣ, дарвозӣ, ғармӣ. Як дигарша фаромӯш кардем, Мафтуна ТВ. Овгармӣ, ҳисорӣ, ваҳдатӣ. Апай Сумайяхон, англисӣ мебиём. Хуб, иншоалло, мунтазирем. Ташаккури зиёд. Мама блогер ТЖ, ҳо, рост мегӯен. Канал дар видеоҳои нав партотам, устод, як бор нишон тиҳен, хоҳиш. Хуб, ҳозир. Хуб. Ҳамин аст. Ба фикрам, видеои навтон ҳамин аст шояд. Реклама чи? Ҳамин каналҳоро дастгирӣ кунед. Бале. Переселенец ТЖ. Хоб, ҳамаша наемонем, барои копияи видеои шумо дар иҷа наояд ҳамаш. Дӯстон метавонанд, ки дароянд, тамошо кунанд. Апай Казан ТЖрам кардагиен реклама. Агар накарда бошед, дар оянда апай Казан ТЖра дастгирӣ кунед. Апай Казан ТЖ ва апай Басир 91, апай Мафтуна ТВ. Бо кӣ буда иҷа? Хоб, касоне ки яъне доим фаъол ҳастанд, дастгиришон кунед. Апай Казан нафаҳмидам. Ваҳдатиша медонам ва ёша не. Беҳтарин, Мафтунаҷон, ҳамин забони овгармиро фаромӯш кун. Бале, очам гуфта буд, ки қатъи ҳеҷ ка гап назан. Апай Басир, овигармиро намедонам охи. Не, дар оянда мешава, иншоаллоҳ. Хоб, иншоаллоҳ. Мафтуна ТВ, ташаккур, устод, саломат бошед. Хоб, дӯстони гиромӣ, агар иҷозат боша, эфира қатъ кунем, ба хотири то вақти забони англисира ҳам вақти шом асту, ҳам вақти, бигем, омодагӣ мебинем барои англисӣ. Бо як бор пеш аз дарс китоба нигаҳ кунем, хуб мешавад. Ягон ҷои нофаҳмо шояд барои ягон омодагӣ дидан дар кор. Хулоса, дили шикаста, ассалому алайкум, созен иншоаллоҳ. Ва алайкум салом, хуш омаден, дили шикаста. Дуо мекунем, ки дилтон ҳеҷ гоҳ нашиканад ва дилтон баръакс ҳамеша часпанда бошад. Ёд нагӣ, уқа одамгарӣ надоранд. Хайр, дӯстон, нағз монед. Хайр, усто, саломат бошед. Пайи қадами ма беҳтарин. Бале, иншоалло, беҳтарин аст. Соати 9 бо дарси англисӣ дорем, дили шикаста, иншоалло, мунтазиртонем. Хайр, тиче, саломат бошед. Ваалайкум, дили шикаста, хуш бошед, раҳмат, саломат бошед. Хоб, дӯстон, эфира қатъ мекунам, бо дар соати 9 вомехӯрем. Рома МСТГ, салом ба ҳама, 15-ум лайк буқаб. Ташаккури зиёд, бародари азиз Рома МСТГ. Эфира қатъ мекунем, яъне қариб ним соат зиёд шид эфир кардистем. Боз соати 9 забони англисӣ дорем. Ҳозир забони туркӣ буд, тамом шуд. Соати 9 забони англисӣ дорем, 9, яъне ба вақти Москва. Мунтазиртонем, иншоаллоҳ. Шавкат Авазов, 16-ум лайк. Салом, ва алайкум салом, ташаккури зиёд, бародари азиз Шавкат Авазов. Хоб, бародари азиз Шавкат Авазов, дарси туркӣ буд, тамом шуд. Боз соати 9 дарси англисӣ дорем, иншоалло, мунтазиртонем соати 9. Устоз, канали моро дигар хабар намегирем? Иншоалло, хабар мегирем. Ӯ рӯз як чӣ партофта будем, ку видеои устои муҳоҷир дар Россия навиштаги буд, чизе навиштаги буд, даромада будем, тамошош кардам, лекин намедонам, коммент монда будам, намонда будам, намедонам. Хайр, бо мебинем, боз агар намонда бошам, мемонам, иншоалло. Дили шикаста, паноҳи Аллоҳ бошен, худоҳофиз. Ташаккури зиёд, устоз. Одамо бисёр шидастиянд. Хуб, бисёр намедонам, ҳафт касае. Як 10-15 дақиқа дар байн фосила бошад, хуб мешавад, фикр мекунам. Я тиёрагӣ бинем бо ба забони англисира. Аллакай панҷ кас шид, яъне мардум аллакай баромадастиян. Вақте хайрахуш кардем, баромадастиян. Хайр, канали марам ид биёен, иншоалло, хабаратон мегирем. Яъне ҳар касе ки дастгирӣ мекунад, иншоалло, мо ҳам дастгиришон мекунем. Хайр, муаллиш, хайр, Худованд нигаҳдортон боша. Соати 9 бо.